баъд эълони пирӯзии ғайричашмдошти Доналд Трамп дар интихоботи президентии Амрико, рӯзи чоршанбе ҳазорҳо нафар дар шаҳрҳои мухталифи ин кишвар аз Бостон то Лос-Анҷелес ҷамъ шуданд. Гирдомадагон бо шиорҳои мухолифат ба пирӯзии ин довталаби ҷумҳурихоҳ мехостанд таъкид кунанд, ки баъзе ақидаву пешниҳодҳои пеш аз интихоботии Трамп дар мавриди ихроҷи миллионҳо муҳоҷирони беҳуҷҷат, мусулмонон, занон ва ақалиятҳо ғайриқобили қабул аст. ما میدونیم که چیزی را تغییر داده نمیتوانیم و نتیجه را باید اعتراف کنیم، ولی میخواهیم دانند که ما را نادیده گرفتند. این دهشت است. توانایی دونالد ترامپ برای سفربری افکار پنهانی تبعیض کننده انسانها وحشت‌آور است و باید به طور فوری نشان داده شود. эътирозҳо сарфи назар аз он доир шуданд, ки довталаби демократ Ҳиллари Клинтон шикасташ дар интихоботро эътироф намуда таъкид кард, ки Доналд Трамп бояд имкон дошта бошад, ки кишварро раҳбарӣ намояд. Президенти Амрико Барак Обама изҳор намуд, ки рӯзи панҷшанбе президенти мунтахаб Доналд Трампро ба қасри сафед даъват мекунад. I had a chance to talk to President-elect Trump last night. ман имкон доштам президенти мунтахабро шаби гузашта аз соатҳои тахминан 3:30 субҳ бо пирӯзиаш табрик намуда фардо ӯро ба қасри сафед даъват кунам. ҳадаф интиқоли ороми қудрат аст. пинҳон нест, ки ман бо президенти мунтахаб назари ба қадри кофӣ мухолиф дорам, аммо 8 сол пеш ман бо президент Буш низ ихтилофҳои ҷиддӣ доштам, вале дастаи президент Буш ба таври хеле ҳам ҳирфаӣ давраи гузаришро таъмин кард. як чизеро ки шумо зуд мефаҳмед ин аст, ки мақоми президент ва ноиби президент аз ҳар яки мо бузургтар аст. аз ин рӯ ман ба дастгоҳам дастур додам, мисли дастгоҳи президент Буш, ки 8 сол пеш карда буд, кафолат диҳанд, то интиқоли қудрат ба президенти мунтахаб муваффақона татбиқ шавад.